سوالی навбати саволи 5 аст аз физика. Дар расм нишон мошин нишон дода шудааст ва ду чӣ хеле гӯем роҳ ҳаракатро нишон додагиянд бо рақами 1 ва 2 ва инҳоро бояд мо фарқ кунем ва мепурсад ки бо ишорати 1 бо рақамҳои 1 ва 2 кадом намуди ҳаракат нишон дода шудааст. яъне дар ин ҷо дар ҷавобҳоам бинем агар ду намуди ҷавоб аст: роҳи тай карда ва кӯчиш. Яъне фарқи инҳоро бояд донем мо. Фарқшон чи аст? Кӯчиш ҳам вақт бо вектор, хати вектор нишон дода мешавад. Роҳи тай карда не, шарт не, яъне хат ки нишон медиҳад. Ин фарқи якуми он ҳаст. Кӯчиш чи аст? Кӯчиш ин нуқтаи масофа аз ҳама наздиктарин ҷойгозини байни ду нуқтаи ҳаракат. Мехоҳем гӯем. Роҳи тай карда ман байни ду нуқта чӣ хеле ки метавонам роҳро тай карда байни ду нуқта чӣ хеле ки хоҳам роҳро тай карда метавонам. Масалан, нуқтаи А ва Б гӯем. Бо дигар намуд rakam. Ман ин роҳро тай карда метавонам. Ин роҳи тай кардаи ман. Лекин ин кӯчиш нест аст. Кӯчиш ҳамаш бояд бо хати вектор ва аз ҳама хати наздиктарин, ҳаракати наздиктарин байни ду нуқта А ва Б. Ин фарқ аст байни роҳи тай карда ва кӯчиш. Ва аз ин ҷо чӣ маълум мешавад? Я ин роҳи тай карда, ду ин кӯчиш аст, яъне А аст. Агар ин вектор намебуд, фақат хати рост мешуд, инам роҳи тай карда гуфта метавонистем рақами 2-ро.